Салом алейкум. Шукуфаи пӯст бо арабӣ қубо ва бо русӣ экзема аст. Ҳозир мо оиди ана ҳамин мавзӯъ дар асоси китоби Хазинаи тибби қадим суҳбат хоҳем кард. Шукуфаи пӯст он шахшурӣ ва дуруштиест, ки дар беруни пӯсти бадан бо ҳам мерасад. Бо хориши бисёр аз он доим пӯстлоқ ҷудо шуда меистад. дар ибтидо доначаи андак сахттар ё доғе пайдо мешавад ва бисёр хориш мекунад. баъди бисёр хоридан аз он андак оби часпак таровиш мекунад. баъд аз он мавзеъ рӯз ба рӯз зиёда ва паҳн мегардад. ин аз бемориҳои гузаранда аст. ин ду навъ мебошад: сурх ва сиёҳ. сурхи он нозуктар ва хоришаш камтар аст, вале сиёҳи он ғафстар ва хоришаш бисёртар аст. пас чӣ бояд кард? олтингугирдро куфта бо ҳинои куфта даромехта ба шукуфаҳои пӯст молидан шифо мебахшад. тухми туркро куфта бо сирко, сиришта ба шукуфаҳои пӯст гузошта бастан лозим онҳоро дафт мекунад. ҳамчунин молидани оби турк ба шукуфаҳои пӯст нафъ дорад. дигар оби чӯби тогро, ки ҳангоми сӯхтан таровиш мекунад, ба шукуфаҳои пӯст молидан дар кор онҳоро дафт мекунад. сиро манам чизноке ки мефаҳмем, сӯхта хокистарашро бо асал сиришта ба шукуфаи пӯсти кӯдакон гузошта бандем шифо мебахшад. пиёзро куфта бо асал сиришта ба шукуфаҳои пӯст молидан лозим онро нест мекунад. мағзи кӯҳнаи чормағзро ҳангоми дили наҳор будан хоида молидан лозим. шукуфаи пӯсти кӯдаконро дафт мекунад. даҳани фарангро, ки ман ҳамон русиқати медни купрус мегам, ҳамина куфта бо сирко сиришта ба шукуфаҳои пӯст молидан шифо мебахшад. ҳамчунин молидани равғани зағир ба шукуфаҳои пӯст шифо мебахшад. туршак шавилро пухта бо шароб хамир карда ба шукуфаҳои пӯст гузошта бастан нафъ дорад. хурутро куфта бо сирко хамир карда ба шукуфаҳои пӯст гузошта бастан шифо мебахшад. сабуси гандумро дар об ҷӯшонида бо сирко ва асал сиришта ба шукуфаҳои пӯст гузошта бастан онҳоро нест мекунад. сиёҳдонаро куфта бо сирко якҷо карда ба шукуфаҳои пӯст гузошта бастан шифо мебахшад. ҳар рӯз аз 150 грамм то 300 грамм ошомидани шири гов ва аз рӯ низ онро молидан шукуфаи пӯстро дафт мекунад. дар охир як тавсие хоҳем кард, ки муаллифи он чунин баён кардааст: шукуфое ки ба ҳеҷ чиз нест нашавад, чӣ бояд кард? баъд аз ҳамон ҷои шукуфаи пӯстро бо порчаи сахти матоъ он миқдор молидан лозим, ки хунолуд гардад. пас хардал бо забони русӣ гарчица аст. ана ҳамин хардалро куфта ба он бимолем, зардоби бисёр аз он ҷорӣ мешаваду сиҳат меёбад. дар амони худованд бошед.